бародарҷонои ман, любителои инаи мошинчакҳои афсонавӣ тамошо мекунед. Ford Mustang 2015 сол. барои подписчикои Авто Дубай аст ин видео бардаро. Марҳамат, тамошо мекунед. Мошина американка, солаш 2015, мотор бошад агар 3.7 8 цилиндра будаст. ҳолаташ бисёр хушрӯ, кузуфи кабриолет бародарҷони нозир нав кушодаем болоша, бо маҳкама карда нишон метиҳем. Пони плёнка кашидаган матви, ина нигоҳ кунед, плёнкаша матви ва ени будаст. Дискачашам бинед чихе хушрӯак, балонош дар ҳолати хуб, расходаш медонед чанд 20 литр расход доштааст. Ақибошам нигоҳ кунед бардарои ман. Свети родной саб сафедак аст, плёнка кашидаган. Дидед? ина ин машинам касе Need for Speed боз кардаги боша агар хушрӯ мешнаса. Ҳама хел будан, ҳами кузуф буд, кадом кузуф буд? Need for Speed ба. Нигоҳ кунед чихе хушрӯак. Ford Mustang бардаро, чисто американский. Американский бренд аст. Салона тамошо мекунед бардарҷоно. На. Сети оригиналаш сафед, винколеш ҳам мезанед бибинед. Ақибаш ба дукас мешнад хаяли. Марҳамат, салона мебинед. ин аспакаша нигоҳ кунед чихел аст. Хуб, пробега мебинем ози бардарҷоно, мультирол леписток, чисто варианти спорт аст. Старстопа нигоҳ кунед чихел аст. Дефлектор чошники простой аст. Чихел аст бардаро, олати салона нигоҳ кунед. ин хел мошина метавонед аз канали Авто Дубай теҷи тамошо кунед. Нарха бинед бардарҷоно 188,000 сом боз муомила дорад гуфтаед. Чихел аст арзанда аст, ёни максимали лайк азер мекунем ба тамоми дӯстон равон кунем ба канал.